Badruddin, Baba. salomatit khub, ahvolot khub? Bale, bale. Ofarin. Kay omadi ay xorija? Ay xorija aka omadam vaqtda xabar گرفتم. Ба ҳамин хотир мо ба шумо боварӣ дорем, эътимод дорем. Як гап дар бораи одамгарӣ, зиндагӣ, умуман як чизе бошад ки насиҳатӣ бошад зан. Мега ки инсонҳо ҳама вақт дар зиндагӣ нақшатонро хуб бозӣ кунед. Вагарна он филме ки дар охират шумо тамошо мекунед дар нақши асосияш худатон ҳастед. Беҳтарин гапа гуфтӣ. Бояд дар ин зиндагӣ мо чуноне зиндагӣ кунем ки ба як кас зарар, хиёнат ва аз ҳама муҳим ба он худованди пок эътимод пайдо кунем. Вагарна дар рӯзи қиёмат ҳамон филме ки тамошо мекунем нақшбози асосияш худамон ҳастем. Ташаккури зиёд Бадруддин барои гуфтаат. Раҳмат аст, раҳмат, саломат боше. Беҳуда як думисра шеър гуфтага. Беҳуда нагуфтааст. Беҳуда нагуфтааст, бале. Мега ки ғофил машав зи умр ки чун киштии даро истода менамояду чун тир меравад. Барои ҳамон ҳама вақт умр ғаниматай вақтуна истода менамояду чун тир меравад. Бадруддин, бовар кун, фикрам ҳамин лоиқ шералия ягон хеш табораш мешави, а? Не акав мо авай устодот омӯхтагем. Беҳтарин. Ба ҳамин хотир чӣ гуфтӣ? Зиндагиатонро чӣ гуфтӣ? Зиндагиатонро ҳама вақт ғанимат донед. Рӯзои масалан ҳар рӯзе ки шумо дар хидомат бигем додагӣ ҳастед, қимат бидонед ва ба манфиат истифода баред. Бале. Мегӯяд ки рӯзии ҳар рӯзаям аз дасти яздон муфт нест. Рӯзии ҳар рӯзаям аз дасти яздон муфт нест. Гарчи рӯзам медиҳад, рӯзе зи умрам мебарад. Моам кам аким дар ин бора шеър гӯем Бадруддин. Қолаби шеъргӯям мо аз шумо омӯхтем, а? Зинда бошӣ Бадруддин, зинда бошӣ. Хайр Бадруддин, шо боз ҳамон гап. Дар набарди зиндагӣ ҳар нокасе сангат занад, мард бошӣ хастадил. Шармандагӣ дар кор нест. Зинда бошӣ.